You play with them balls like it's FIFA. Hit or miss, I guess they never miss, huh? You gotta... кору фаъолият ва тарзи ҳаёту зиндагии шахсере ки шумо дар ин видео мебинед автори канал ба ягон кас тавсия наметавад. Видео танҳо характери омӯзишӣ дорад ва барои дарс шудан пешниҳод шудагиаст, то ки дигар одамо қонуншиканӣ накунанд ва ба раҳи каҷ нараванд. роҳи ҷинояткор кӯтоҳ аст, озодиро ҳифз кунед. ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. ба сабаби дархостҳои беҳад бисёри шумо видеои имрӯза мешавад дар бораи Усома бен Ладен. кору фаъолияти ӯ аз аввал то марг шуд. бародаро, пеш аз видеоро давом додан ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиш дагия барои чиай. касе ки мухлиси ҷанговару бозингарое метавонед ки дар бозингарову ҷанговарои дӯстдоштаихтон пул кор кунед. ба ссилкае дар комментария буда бигзаред, регистратсия кунед ва фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардан дар депозити аввал метавонед ки ба промокод бонус ба даст биёред. ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепич дагия. шахсое ҳастанд ки барои талантҳои худшон ба тамоми ҷаҳон маъшҳур мешаванд, ҳамчун сароянда, варзишгар, шоир. лекин ҳастанд шахсоне дар ҷаҳон ки на танҳо ба тавоноиҳои худшон, а балки ба зулм нисбати атрофиён маъшҳур шудагианд. ва ҳатто ин гуна одамо меҳисобиданд ки барои ба ҳадаф расидан ҳамаи роҳҳо дурустанд. солҳои 90 ва аввали 2000 авҷи ҳуҷуми террористо буд ки тақрибан тамоми ҷаҳон дар тарси ҳарос қарор доштанд аз валнаи нави актҳои террористӣ. во ба ягон кас раҳм намекарданд, на ба зан, на ба мард, на ба ҷавон, на ба пир. дар асл оно чӣ мақсад доштанд? ба кадом сабаб интихоб мекарданд ҷои нава барои ҳуҷум кардан? айни замон фаҳмидан хеле ҳам душвор аст ва ҳатто агар фаҳмида битонем ҳам айни замон дар ин бора гап задан ягон фоида надорад. барои чӣ хотир ки кор аллакай рух додагиаст. барои одамои аз халқи оддӣ ки аз армияву истифодабарии яроқ хеле ҳам дуранд, медонанд ки ҳамаи корҳоро идора мекард як шахс, лидери гурӯҳ. баъди ҳодисаи 11 сентябри соли 2001 бештар дар рӯзномаву маҷаллаҳо номи як шахс шунавида мешид. Усома бен Ладен, шахсе ки якумин ҳадафи асосии спецслужбаи Амрико шуд, ки ӯро барои марги ҳазорҳо одам гунаҳгор медонистанд. ин ном ҳатто ҳоло ҳам дар дили бисёр одамо тарс ба вуқӯъ меорад, ба он нигоҳ накарда ки аз марги ӯ чандин сол гузаштагиаст. лекин баъзе вақт дар сари одамо фикр ба миён меояд ки дар сари чунин одам чӣ гуна фикр буд, чӣ гунаву тараканои худша дошт ки ба чунин корҳо тайёр буд. усома худаш шахсан иштирок мекард дар ҷангҳо ва аз ҷебаки худаш пардохт мекард лавозимоти ҷангӣ ва роҳгиро барои шахсоне ки мехостанд ба Афғонистон барои ҷангидан биёянд. якум ҳадафи ӯ буд СССР, лекин баъди вайскара баровардан ҳадафи баъдии ӯ мешавад Амрико, барои он хотире ки американсо тақрибан дар ҳама кишварҳои араб қувваҳои мусаллаҳи худшона паҳн мекунанд. охири солҳои 80 Усома группировкаи махсуси худша месозад ва ӯро ном мегузорад Ал-Қаида ё ин ки Ал-Қоида, ки тарҷумаш фундамент яъне ки таҳкурсия. оҳиста оҳиста группировка калон ва паҳн шидан мегиранд. марказҳои тамринии ин группировка паҳн мешаванд дар давлатҳои араб ва Европа. аллакай дар аввали солҳои 90 Усома зарбаи худша ба қувваҳои Амрико мезанад. соли 1992 меҳмонхона дар Йемен ба ёрдами моддаи тарканда ба осмон мепарад. соли 1994 аз Арабистони Саудӣ Бен Ладена меронанд барои хеле ҳам суханои сахти тезаш. а баъдан соли 96 аз Судан ӯ қарор мегирад дар Афғонистон, лекин баъдан душмани ӯ на танҳо Амрико, а балки саюзникои ӯ ҳам ба ҳисоб мерафтанд. аз ҳамада даҳшатнокаш ие ки гап танҳо дар сари ҳарбиён намерафт, а балки халқи оддӣ ҳам дар доираи ҳадафи ӯ қарор дошт. 11 сентябри соли 2001 ҳуҷуми аз ҳама даҳшатнок ва маъшҳуртарин рух метавад. террористҳо ҳуҷум мекунанд ва мегиранд 4 самолёти мусофиркашира. аз 4 самолёт бармехӯрад ба башняи маркази савдои ҷаҳонӣ. сеюмаш боша ба Пентагон мезанад, а чорумаш дар як майдон меафтад. шумораи ҷабрдидаҳо ва шахсое ки аз ин зарба мемуранд ба ҳазорҳо нафар мерасид. амрико боша баъди ҳодиса шикори ҳақиқира ба Бен Ладен эълон мекунад. дар давоми 10 сол аз рӯзи ҳуҷум спецслужбаи Амрико ҳаракат мекард ки
سی رقم یک دستگیر کنه. نگرد برای سری او روز از روز خستان میگرفت. لیکن همه به نتیجه بود و همین خیلی آوازه بود که گویا که او در نتیجه بیماری مردگیه یا اینکه تماما به قتل رسانیده شدگیه. لیکن همه پروست یک آوازه خام بودن. دیم مای سال 2011 спецслужбаи آمریکا مخصوص اپراتسیای مخفی میگذرونه برای کشتن بن لادن در جایی که او قرار داشت در نزدیکی پایتختی پاکستان. اپراتسیا با برار میگذره. خودی پرزیدنتی او وقتای آمریکا مرگ دشمنی پیشینشونه تصدیق میکنه. جسد بن لادن در بحر غرق میکنن به خاطر آنه که دیگر پیروای او به زیارت قبری او نروند. اکنون بیایم پورا تماشا میکنیم که چگونه ЦРУ توانست که دشمن رقم یک جهانی را نابود کنه. دارو و طبیب تنها سبب است. شفا در نزد الله است. نعمت است به‌بها شرکت شفا فرما دوای درد شما. پوستی بدن بوی بدن فربهی و لاغری برآوردن ریش موی سر. نامگوی زیادی داروها برای هر یکی ما و شما و از نام کانال ما скидка برای شما. از روز ترکتی در نیویورک رخ داده در دوام 9 سال جستجوی بن لادن یک روزم منع شدگی نبود. لیکن هر یک معلوماتایی که اسپیشالیست‌ها به دست می‌آوردند به جای آنکه که او را به بن لادن نزدیک نه نبرد رهگم می‌زدند و تنها سال 2010 او یک زدسبکای خیلی هم خوب می‌آورد که با او یاردم می‌کرد. ЦРУ قطع کرد جستجوی بن لادن با ایزهایی که او در اینترنت می‌ماند. آغاز کرد به جستجوی پای کوریر یعنی که посредник شخصی میانه‌رو بین القاعده و بن لادن. محض توسط میانه‌رو فرستاده میشد معلومات درباره ترکتی نو و دیگر معلومات‌های لازمه خودی گروپیروفکا نه اینکه توسط اینترنت چخیلی که اول او میگفتند. لیکن دانستن که معلومات توسط کوریر نه توسط اینترنت فرستاده میشود ای با او یاردم نمیداد که کوریر را دستگیر کنند. یعنی که نمیتونستن فهمیده که ایمن همی کوریر کیه برای چی خاطری که او خیلی هم جدی بودن نسبتی به خطری خودشون. لیکن به همه مشکلی ها نگاه نکرده برای сотрудник‌های ЦРУ یک شانسی نه اونقدر کلان پیدا می شود. در رفت دپروسی خیلی هم جدی بی‌رحمانه محبوسان القاعده او میتونن که نام یک شخص بگیرن الکویتی که شخص کوریر بود یعنی که همون میانه‌روی که با سردار گروپیروفکا کار میکرد حتی ممکن که با خودی بن لادن. اکنون هدف اساسی برای با بن لادن رسیدن خودی بن لادن نه ایمنه انا همه آدم میشود برای ЦРУ. لیکن مشکلی در جایی بود که یگان معلومات درباره این شخص ЦРУ نداشت. نه نام اصلی نه معلوماتی که در کجا او قرار داره. کوریرها تلفن استفاده می‌بردن و نه همه حالت او را می‌پرداختند. برای چی خاطری که این سبب بای دادن وقت میشد. بعداً службаи разведкавӣ روی خط تقریبا همه رقم‌های تلفنی را تیار میکنند که این رقم‌ها میتونستند علاقه کنند با سرداری گروپیروفکا و در این روی خط تنها یکی از رقم‌ها میتونستند که از الکویتی باشند. مدت ماه‌های دراز ЦРУ میلیون‌ها زنگ‌های تلفنی را پیگیری می‌کرد از هزارها رقم تلفن‌های گوناگون. یک کاری خیلی هم دشواره که آدمای در کاری که خیلی هم پرطاقت باشند و مخصوص تجهیزات تکنیکی. و در آخر تابستان سال 2010 برنامه معین میکنه یک زنگ تلفنی را یک مرد نامعلومی که در سیوری پاکستان قرار داشت با پیروان معلومی القاعده صحبت میکرد. بله این شخص بود انا همو الکویتی. توسط سپوتنیکو ЦРУ میتونه که جای انیقی الکویتی را معین کنه. در نتیجه یک چند روز پاییدن او و خونش ЦРУ معین میکنه که او تنها زندگی نمیکنه در خونه. بعد این معلومات فهمیدن агентای ЦРУ جایگیر میشوند در یک همسایه خانه کوریر یعنی که خانه‌ای که در نزدیکی خانه خودی کوریر قرار داشت. агентای ЦРУ از شهروندای همون منطقه یگان خیلی فرق نداشتند و به زبان همو سخن میکردند. وظیفه او همین بود که باید او میپاییدن چی کاری که رخ میده در خانه الکویتی که با اوجا وارد میشود کی از اوجا میبره آیا خانه پاسبان داره چقدر آدم در اوجا زندگی میکنن و دیگر معلومات هایی که میتونن برای دستگیر کردن بن لادن کمک کنن. بعد یک چند هفته агент‌ها معین میکنن که در خانه استقامت میکنه
худи курьер, бародари ӯ ва оилаи ӯ ва вақт тарзи ҳаёти хеле ҳам маҳкама мегзаронанд. Аз ҳамада ҷолибаш барои агентҳои сеҳру ҳамин буд ки ин оила ҳамин қадар миқдор маблағи доштанд ки мошинҳои хуб бихаранд, лекин худи хона на ба сими телефонӣ пайваст буд, на ба интернет. ӯ дар хонаи худшон сабзавот мекориданд ва чорвопарварӣ мекарданд, лекин фарқияти ӯ аз дигар ҳамсояҳошон дар ин тамом намешавад. Ба ғайр аз ин мисли дигар ҳамсояҳошон мусорҳои худшона дар партовгоҳ намепартофтанд, а месӯзонданд. Ва баъдан агентҳои сеҳру муайян мекунанд ки дар ошёнаи сеюм як оилаи дигарам зиндагӣ мекунанд. Занҳои ин хона ягон бор ба берун ва ба бозор намебароянд. Фарзандошон бошад ҳеҷ вақт ба мактаб намераванд. Танҳо баъзе вақтҳо як мард дар ҳавлӣ сайругашт мекунад ва махсус аз территорияи муайяншуда берун намебарояд. Сеҳру ба ҳамин хулосае меояд ки ин ягон кас аз верхушкаи Алқоидае, а мумкин ки худи Бен Ладен бошад. Лекин дар инҷа тахминан гуфтан дар кор набуд, ё бояд ки аниқ мекарданд. Яке аз аломатҳое ки бо ӯ Бен Ладен шинохта мешид ва инра пинҳон карда намешид, ин қадди ӯ буд ки тақрибан 1 метр 90 сантиметр дар бар мегирифт. бале яъне ки сеҳру медонад ки қадди ӯ тақрибан 1 метр 90 сантиметр, неки намешавад ки рулеткара гирифта барои ӯра чен кунӣ. Аз ин қадар расстояни дур ки ӯ ба тариқи дурбин назорат мекардан ба хонаи ӯ, чӣ хел метавонанд ки қадди одаме ки дар ҳавлӣ сайругашт мекунад муайян кунанд. Экспертҳо дарозии сояра чен карда ба баландии офтоб муқоиса мекунанд ки дар натиҷа плюс минус 1,80 сантиметр қад мебарояд. Моҳи декабри соли 2010 сеҳру ҳама маълумотҳои разведкавиеро ки то ин вақта ба даст овардан ба президент Барак Обама пешниҳод мекунад. ӯ фармон метад дар тайёрӣ дидани оператсияи заминӣ барои дастгир кардани ҳадаф, лекин то охира ба хулосаи аниқ омадагӣ набуд Обама ки оё ин оператсия баргузор мегарда ё не. Барои гузарондани ин оператсия интихоб мешавад 6-ум отряди легендарни морской котикои спецнази Амрико. Метонем бигем ки ё нинзяи ҳозиразамонанд, ҷанговарое ки барои ба ақиб гаштан одат кардагӣ нестанд. маҳз ҳамиё ба анҷом мерасонанд аз ҳама оператсияи махфӣ ва хатарноктарина дар таърихи Амрико. хоҳишмандое ки мехоҳанд дар ин отряд хизмат кунанд хеле ҳам интиёми сахта бояд бигзаранд ва барои тайёрӣ тақрибан 3.5 сол мегзарад. дар ин муддат 80-85% довталабо намегзаранд адбора, яъне ки дар рафти подготовка меафтанд. барои тайёрӣ дидани махсус оператсия макети аниқи хонаи Ал-Кувейти сохта мешавад. дар оператсия иштирок мекунад 23 спецназовец ва тарҷумони ҳарбӣ. 6 одам дар периметри атрофи девор меистанд ва 6 каси дигар ба болои хона мебароянд ва 12 шахси мондагии дигар тамоми хонаро иҳота мекунанд, чунки аз ягон раҳ Бен Ладен гирехта натонад. баъдан хеле ҳам боз як саволи муҳим мемонад: чӣ гуна сарҳади Покистона бигзарем ва нопадид монем барои он хотире ки оператсия дар территорияи дигар давлат мегзарад. ҳар як ҳаракати ворид шидани техникаи ҳарбӣ боҳугузорӣ карда мешид ҳамчун таҳдиди ҳуҷум. барои оператсия махсус вертолётҳои ҳозиразамона пешниҳод карда мешавад бо истифодаи стелс технология, ки радарҳои ҳавоӣ имконияти муайян кардани ин гуна вертолётҳоро надоштанд ва ба ғайр аз ин дар ин вертолётҳо махсус роторҳои замонавӣ насб шидагӣ буд ки садои чархҳои чархбола хеле ҳам паст мекард. метавонем бигем ки вертолёт қариб ки беовоз парвоз мекард. вақте ки нақша хуб омода буд, аз ҷанговаро барои иҷрои оператсия тайёр буданд, лекин назди президент як қатор саволҳои хеле ҳам душвор боқӣ мондагӣ буданд. ӯ аз ҳамкорӣ бо Покистон рад кард барои бехатарии иҷрои оператсия ва ба хулосае омад ки ӯро хабар надода оператсияро анҷом бида. ҳатто 6-ум отряди морской котико намедонистанд ки ҳадафи ӯ террористи якуми ҷаҳонӣ Бен Ладен аст. гап дар сари ӯ намерафт ки фармондеҳо ба ҷанговарои худшон бовар надоштанд, а дар сари оне ки оператсияи ба ин гуна муҳим бояд ки хеле ҳам ҷиддӣ махфӣ бошад. ба хотири оне ки властои Покистон дар бораи ин оператсияи Обама дарак надоштанд, Обама хуб мефаҳмид ки агар ки ягон кор безеб шава ё ин ки ба хонае ки ӯ ҳуҷум мекунанд худи Бен Ладен дар уҷа набоша, ин кор метавонад сабаби яке аз мушкилии бузурги геополитикӣ шавад. баъди 9 моҳ назорат кардани хона, дар хона қарор доштани Бен Ладена сеҳру 70-80% баҳогузорӣ мекунад. оё чунин вероятност арзандаи риски сарбозои амрикоӣ
дар территорияи дигар давлат ҳаст, барои кори аниқ кардан ӯ даъват мекунанд як гурӯҳ экспертҳои дахлнопазири дигара ки тарафи ягон гурӯҳ набуд. Ӯ ин кора изучат карда дар хона қарор доштани Бен Ладена 40-60% баҳогузорӣ мекунанд. Албатта ки на он қадар зиёд ҳай, не ки охирон сухан паси президент мемона. Хеле ҳам душвор тасаввур кардан ки дар вақт дар сари ӯ чӣ гуна фикрро то мехӯрданд. Барои чӣ хотире ки гап сари ворид шидан ба давлати бегона бехабари властои ӯ давлат рафта истабуд барои иҷро кардани оператсияи махфӣ. Кора боз мушкил мекард як факти дигар ки дар шаҳре ки хонаи Ал-Куветӣ буд, дар наздикии ҳамун хона вайни част буд. Аз ҳамин хотир аз оғози оператсия то анҷоми ӯра на зиёда аз 30-45 дақиқа бояд сарф мешуд. Ҳамаи рискора фикр карда Обама дар бораи оғози оператсия фармон метавад. Вақте ки гап сари ҷаҳонӣ мерава, бояд ҳаракат кардан дар кор. Адмирал Макрейвен ки сардорӣ мекард оператсияро, пеш аз парвоз кардан охирон дастурамал метавад ба ҷанговарои шашум отряд. ӯ барои анҷом додани ин оператсия муддати 6 моҳ тайёрӣ дидагиянд, лекин то ҳолора намедонанд ки зидди кӣ меҷанганд. Оператсия оғоз мешавад 1 майи соли 2011 соати 22:30. Хеле ҳам душвор тасаввур кардан ки дар вақт дар сари ҷанговарои морской Котико чӣ намуд фикрро буд, чунки дар гардани ӯ яке аз вазифаҳои муҳимтарин дар таърихи одамизод гузошта шудагиаст, яъне ки ҷанговарро чунин дастурамал метаванд. Агар ки як заррае ҳам таҳдид барои ҷони ҷанговаро ҳис карда шавад, ӯ ҳақ доранд ки душмана паронанд. Соати 23:00 ду вертолёт вориди сарҳади Покистон мешавад. Переговор байни вертолётҳо танҳо ба канали связи зашишонӣ мегзарад, то ки дигар стансияҳо ӯро муайян карда натонанд. Чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, вертолёт дорои таҷҳизотҳои нави ҳамузамона буданд ки барои радаро нопадид мешиданд. Чӣ хеле ки набоша, бовари 100% ӯ надоштанд, лекин ба 100% бовар надоштани ӯ барои нопадид буданшон ҳамаш хуб паси сар мешавад. мувофиқи нақшаи аввал, яке аз вертолётҳо бояд ки дар назди хона бишина, аддиимуш боша дар болои криша муаллақ беста. Ду гурӯҳ тамоми роҳи баромади Бен Ладена маҳкам карда дар дохили хона бояд вобихӯранд. Отряд барои муҳорибаи оташин омодаай ва ӯ ба ин ҳолате ҳам тайёр буданд ки дар хона метонист ё ин ки ягон намуд қапқон ё ин ки террористҳои смертникҳо бошанд. Акнун вертолёт дар болои хона қарор гирифт. Лекин дар ин вақт як кори рух метавад ки ҳеҷ кас интизор набуд. ҳамон вертолёте ки бояд дар болои хона муаллақ меистод, дар гирдбод меафта. Ба он нигоҳ накарда ки вертолёт дар натиҷа ба замин меафта, на хиди лётчик, на ҷанговаро осеб намебинанд. баъди садамаи вертолёт ҷанговаро омода буданд барои давом додани оператсия, ки ин на он қадар ғайриоддия барои ҷанговарои чунин дараҷаи тайёрӣ дошта. Яъне ки ин гуна ҷанговарро аз по задан хеле ҳам душвора. ӯ ба ягон монеа нигоҳ накарда ба пешҳаракат кардан мегиранд. Лекин дараҷа ғайриоддигиш чӣ буд ки адмирале ки оператсияро сардорӣ мекард ором буд. Яъне ки ӯ ҳис мекард ки чунин ҳолат метавонад ки рух буда ва барои ин гуна ҳолат омода буд. Яъне ки маънои ӯро дорад ки нақшаи якум вайрон шуд. бояд ки нақшаро тағйир додан дар кора. Баъдан ӯ фармон метавад ки ба хона ворид шава, тамоми гурӯҳ якҷоя. Якумин сопротивлениеро нишон метавад хиди Ал-Куветӣ ва ҳамсари ӯ ки дар натиҷа кишта шуданд. афтидани самолёт ва тирпаронӣ сабаби садоҳои хеле ҳам баланд мешавад ки дар хонаҳои ҳамсоя свето гирён шидан мегиранд. ҳамсояҳо наметавонанд бифаҳманд ки чӣ кор рух додааст. ин маънои ӯро дорад ки любой момент метавонад ки отряди ҳарбии Покистон ба ҷои ҳодиса ҳозир шавад. ба ҳамаи нигоҳ накарда оператсия давом ёбад. баъди 7 дақиқаи шиштани вертолёт, ҷанговарои шашум отряд вориди хона мешаванд. лекин дар дохили хона на ягон ловушка буд, на охранникои силоҳдор, на террористҳои смертник. шахси дигаре ки аз тири шашум отряд мембра бародари Ал-Куветӣ буд. баъди ба дим ошёна баромадан, ҷанговарои шашум отряд якчанд зану кӯдакҳоро мебинанд, лекин ҳадафи асосӣ ҳоло ҳам нопадид буд ва яке аз ҷанговаро дар угли сеюм ошёна сояи як шахси қадбаланда мебинад. ин ҳамун шахсе астае ки ӯро ҷустуҷӯ мекунанд. дарҳол тамоми отряд ба сеюм ошёна равона мешаванд, ки дар уҷа танҳо як дар буд ва дар паси ӯ дар пинҳон мешуд Бен Ладен ҳамроҳи ҳамсари худаш.
ҳамсари кӯдакҳои ӯро захмӣ мекунанд, аз хиди Бен Ладена боша мепаронанд. Аз чӣ хотире ки дар торикӣ хуб фаҳмида намешид ки оё ӯ силоҳ дора ҳамроҳаш ё ин ки не. Ва боз як чиз сабаби паронидани ӯ мешавад ки ягон кас намедонист ки оё ин хиди Бен Ладен ҳаста ё ин ки не. Аз чӣ хотир? Ба хотири оне ки ҳама дарак дошт аз оне ки ӯ як чанд дугоник дорад. Яъне дугоники падару модарӣ не, просто шахсое ки ба ӯ монанданд двайникошон. Аз ҳамин хотир барои муайян кардан ки оё шахси кишташуда Бен Ладен ҳаста ё ин ки не, ӯ бояд анализи ДНК мегзарониданд. Ҳатто баъди Бен Ладена парондан мушкилӣ куллан бартараф шидагӣ набуд. Ба ғайр аз якчанд мушкилии дигар дар пеш буд. Якумаш бояд ки вертолёти чапашидаро нобуд кардан дар кора. Барои оне ки мумкин набуд ин вертолёт дар дасти властои Покистон бафта. А дуюмаш чӣ қадар зудтар бояд ки дар база мерасондан ҷасади шахси паронидашударо барои гузаронидани экспертиза. Аз сеюм коре ки ӯ бояд анҷом медоданд, тез хонаро тафтиш карда чӣ ҳуҷҷатҳое ки метонистанд ҳамроҳшон бояд мегирифтанд. Як қисмати отряд бо ҳамроҳии ҷасад ба вертолёт тарафи база равона мешаванд. қисми дигари гурӯҳ аз паси нобуд кардани вертолёт мешаванд. А қисми сеюми гурӯҳ боша барои ҷустуҷӯи хона шурӯъ мекунанд. Тамоми оператсия ба поён мераса соати 6 ба вақти Вашингтон. Ҳамаи ҷанговаро комилан тандуруст ба хона бармегарданд. А натиҷаи экспертиза боша нишон медиҳад ки шахси паронидашуда хиди Бен Ладенай. Лекин чӣ хеле ки медонен, ин корам мисли дигар корро бе теорияи конспиролого ва теорияҳои заговор намемонад. Як чанд сол пеш маълумоти нав дар бораи марги лидери Алқоида мебарояд. Автори теория як журналисти стаждорае ки материалҳои ӯ якум бор нестае ки правителствои Амрикоро дар ҳолати ногувор гузоштагиае. Номи ин одам астае Сеймур Хёрш. Ба гуфти ӯ ки тамоми оператсияи СРУ бо ҳамроҳии шашум отряд як спектаклае. Властои Покистон дар бораи ин оператсия дарак доштанд ва ба ғайр аз ин муддати 5 сол худшон Бен Ладена дар ӯ хона маҳкам нигоҳ доштанд ва ба дасти худшон ба спецслужба супориданд. Лекин дар версияи ин журналист як мушкилӣ астае ки теорияи ин сохта мешавад дар асоси маълумоти як шахси номаълум ки журналист номи ӯ шахса ошкор намекунад. Ба фикри Сеймур Хёрш ягон курьер вуҷуд надошт. Барои дастгир кардан ё ин ки маълумот барои ҷои зисти Бен Ладен, Амрико хеле ҳам миқдор пули калон пешниҳод кардагӣ буд ва яке аз разведчикои Покистон ки шпиони Бен Ладен буд, ӯро мефурӯша. Ӯро баъдан асир гирифта муддати як чанд сол дар маҳкама нигоҳ медоранд ва баъдан ҳамаша ҳамин гуна намоиш метиҳанд ки маҳз властои Амрико ӯро пайгирӣ карда куштанд. Лекин дар аслам дар версияи официални як чанд несастиковкаҳо ҳастанд. Якумаш ки хонае ки Бен Ладена дастгир карданд дар наздикии Академияи ҳарбии Покистон қарор дошт. Ва албатта агар ки ба ин факт аҳамият битем, хеле ҳам ғайриоддӣ мемонад ки чӣ гуна аз оператсия ҳеҷ кас дарак наёфт дар ҳолате ки самолёт чапашид ва ин қадар садои тирпаронӣ шуд. Ва ба ғайр аз ин дар хонае ки Бен Ладен қарор дошт ягон охрана ё ин ки чорни выход набуд. Ин журналист мегӯяд ки ман наметавонам бовар кунам ки одаме ки ин қадар оператсияҳои ҷаҳониро гузаронида буд, метавонад ҳамин қадар беақл боша ки фикр кунад ки дар ҷое ки ӯ қарор дошт ҳеҷ вақт ӯро дастгир карда наметавонанд. Яъне ки дар назди армияи Покистон ва бе охрана. Лекин аз версияи официална, аз версияи журналист як чизи дигаре ё ба инобат нагирифтанд. Мисол чиша? Мисол мегирем, агар ки дар хона дизд ворид шава, ҳамун ҷоҳоеро мекова ки дастнорасанд. Яъне ки ҳама интуитивна фикр мекунад ки чизҳои аз ҳама қиматбаҳо дар ҷойҳои нопадид ва дастнорас пинҳон карда мешавад. А одаме ки ҳамаи фактора бидона, чизи арзишманда дар як ҷое мемонад ки ҳеҷ кас фикр карда наметавонад ки ин гуна чиз дар уҷа пинҳон мешавад. Ҳатто ҳамин хел историяҳо дар бораи ғорат ҳастанд ки чизҳои қиматбаҳоро дар як ҷойҳои оддӣ пинҳон карданд ки ғоратгарон наёфтанд. Ба ҷои ӯ сефора шикаста рафтанд. Яъне ки метавонист Бен Ладен ҳамун хонаро махсус интихоб кунад дар назди армияи Покистон, то ки ягон кас фикр карда натавонад ки наход ин қадар одами хатарнок бихезад дар назди армия зиндагӣ кунад. Ва сабабе ки армияи Амрико ӯро дастгир карда тонист, ҷустуҷӯи хеле ҳам дароз муддат буд. Тасаввур кунем бародаро ки муддати 10 сол аз дими одам биковӣ, албатта ки ӯро меёвӣ. Дар охири барнома ба ҳама тамошобинон ма чӣ гуфтанем? Мо тарафдори сулҳем. Ҳама муноқишаро ҳаракат кунем ки бе ягон тирпаронию бе ягон ҷанг
ором шавад. ҳеҷ вақт қонуншикарӣ накунед, чунки роҳи ҷинояткор хеле ҳам кӯтоҳ аст. озодиро ҳифз кунед, озодиро қадр кунед, хитона нигоҳ кунед, видеои пешинаи каналро тамошо карданашо фаромӯш накунед ва айни замон дар болои экрани шумо ссилкаи видеои нав ва ссилка барои подписатсия кардан дар канали нав аст, ки дар уҷа видеоҳои мебарояд, ки хеле ҳам даҳшатноканд ва дар асоси воқеӣ сабт шудагиянд. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.